Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. 7 июн соат 6:49 дақиқа гузашт. Ина навор кардем. Якум говҳои гусаладор, баъд ғуноҷино, буқҳои майда, буқҳои калон ва молҳои майда ва молҳои савдо шудагӣ. Барои дастгирии канал якта лайк, як комментария монед. Видеоро то охира тамошо кунед. Бисёр чиз навор кардем. Кам бошам, бисёр чизои қизиқ қизиқ ҳаст. Тамошо кунед. Ина тамошобинони канали Маъмур Азия. Кунҷора 5 сомон мегӯям. Нав ина мошин фуровардааст, оли савдо нашудааст. Бар вақт саҳар соат оли 6:12 дақиқа гузашт. Гови гусаладор 11 000 мега муомила дорад. Ина гусалачаш. Гусалачаш ай симентал, а? Мега ина симентал аралаш шудагия. Ина як ҳафта на? Ҳа, ямоҳа ина гусалачаш. Калон гусалача ямоҳа бошад. Гови гусаладор 8000. Чандум гусалаш? Дуюм гусалаш, а? Шир чанд та метавад? 5-6 литр шир медиҳад. Додар чанд сума? Гови гусаладор чанд сума? Чанд пул? 7000? 10 000 муомила дорам. Ин гусалачаш мода? Чанд литр шир метавад? Гови гусаладор 14 000 бо муомила дорам. Шириш чанд та гуфтем? Шир чанд та? 10 литр шир аст? Не? Нами алафи қати 5 литр мега шир. Тамом каде? Гови гусаладор ҳар душ 17 000, бозор 15 500 кард. Зада сиёк. Ғуноҷин а? Не, ғуноҷин деҳқон буда, 3000 мега. Ё 2000 чанд? 2300 сомонӣ нама. Ҳамаш мода я? Ина. Бо муомила дора. Чанд сума яка? Чанд пул? 3800 муомила дора бо. Ина буқача 4800 сомон муомила дора. Бозор 4000 пурсид мегӯям. И гусалачо ай 2000 поён, а? Гусалачо ина 2000 поён мега. И буқачо 3 500 мега муомила дора. Ёш бозор 28 кард 2800 сомон. Ини дута ғунаҷини дига, ин дига нарха. Ай се поён ай, ай ду боло, ай се поён. Ай се поён, ай ду боло. Буқача 4500 сомон мега, бозор 3500 кард. Вале аввали бозор ина буқа 5500 мега, бозор 4800, 4900 сомон кардааст. Ина гови хунанҷин гусалача 5000 гуфтеста, бозор 4100 сомон, 4200 сомон баланд баландш кардам мега. Гусалача тоза. Мега дадри боғ калон шудага ина. Чапаевда мега гаштагам. Буқача 7000 мега. Муомила дора. Бозор 6600, 6700 сомон кард. Буқача тайёр шудагӣ барои бастан. 8500 сомон мега. Бозор 7500 кардак мега. Брачка бачаҳои ғариб деям салом гӯхи. Салом гӯ отада. Ина. На буқача савдо шуд 6600 сомон. Қучқорчаи майда. Иш мода, а? Ва иш қучқор. Қучқориш чанд пул, иш чанд? 750 ҳар душ? Арзон нест? 750. 750 мега. Бо муомила дорем. Ина 1000 сомон мегам. Бо муомила дорам. Ина 300 сомони ёш, иш 400 сомон. Бо муомила дорам. Кани чӣ пул бу? Нечи deyapsan? Qanchadan? Иш 300 сомон, иш 500 сомон мегӯям. Бо муомила дорам. Ина ҳар душа мега 1400 сомон бо муомила дора. Бозор ягон чӣ кард? Бозор 1200 кардам мегам. Таға савдо bo'ldimi? Nechiga? 15 yarim deyapti, bu kishi. Oldimi? Ha, 14 o'rtoq. Ина савдо шуд бара 1450 сомон да. Таға чанд пула? Калонош майдош? Калонош, а? Ина оча бача мега 1,5 ҳазор ина бо муомила дора. Салом алейкум. Чанди бошад? 700 сомонӣ? Бозор ягон чӣ кард? Не оле. Аввали бозор, а? Кай гӯспандо чанди боша? 1300, 1800, 1300, 1800, а? Иниё 1800. Буза чӣ? Буз 600 сомон. Ёш? 350, 700 сомон. Ака чанди боша гӯспандо? Нархоша нагуфта иста, он мардака мепурсад. Ака чанд сум боша я? 2022. 2000 мега, якша 2200 сомон. Якташ, а? 2200. Пешнангиш 2000 мега, қафоангиш 2200 сомон. Ина бо муомила дора. На гӯспандо 1000 1700. Дигариша чӣ? Одамо мес. 2,5 bu 17. 1700 гӯспанд. Вайш қучқор, а? Қучқор 2,5. Қучқор, ҳар душам қучқор буда. Короче, дигариш 2500 сомон. Бо муомила дора. Nima kanalga chiqamiz? Mamur Aziz. Ha, nechidan bo'ldi qo'chqorlar? Nechidan nechigacha? Eng pasti balandi. Olmayman. Ина якним ҳазорӣ мега, мега 1200 сомонӣ кадаиста. Любойша мега бигӣ. Соибша мега нагӣ. Qo'y toshlatinglar, shuni bir kamera qoldi. Keyin tog'a bir Rossiyadalarga salom deng odam. Demayman Rossiyada. Tog'a nechidan deyapsiz? 1000 so'mdan. 1000 so'mdan? Siz aldayapsiz. 1000 so'mdan bermaydi. Aka chandi bo'sha qo'chqor-achi? 1100 chinda to 800 so'm. Yoshachi? Ya 2000 mega chinda bigi. 2000 mega chinda bigi. Gispanda yo'q qo'chqorlar. Shash 1000 chand gufti? 1100 chinda to 800 so'm. Mamurazi. 1100 1100 mega chinda bigi 800 so'monash ham hast. Ha. Salom desin-da. Ey bachalarga salom aytsin. Rossiyadagi bachalarga. Muzaffar. Инам соҳибаш Музаффар мега. Ҳама бачаҳои Россияда салом мерасонанд.